Босе ҳами боби и ма зурай да, и хели боби ай киҷо меоӣ? Ҳам қазурай ки и любой ҷо мерава ку, ҳам қа пешвоз мегиранд, и ҳурматдориро бугӯ, и любой ҷо мерава, ҳурмат мекунанша, иззат мекунанша, и кору борш бо ба худша ҳами қабо машқ мекунад, фақат корш бо машқ мекунад. И куҷое мерава, кору бору ҳамтарӣ бо ин машқоша бо пеши раҳша нагардон, қати Майкл таксинай текснай хеле бозӣ мекуна, мега. И бо и як намуд машқҳо мекуна, и бо як кору боро мекуна, и пириро ба гардан намегира. Аҳ, пириро ба гардан намегира. Ҳами қа мекунемша, ине машқ кунам да, машқ кунам да, машқ кунам. И боби мара нагардон ку, қати Майкл Ҷексон мезану, мега. И боби мара нагардон, и я муқом коро мекуна, машқо мекуна, ки қати Конор мезану, мега. Нагардон, и чӣ коро мекуна? Короче, қатарик ту? Ҳами боби ма охи. Ҳами як саат ашура барои ҳамин бобит хондим ада. Охи? Заб одам як таъриф мегӣ ту. Ана ҳами боби тура дараи туалет чиқиргӣ меканиша, то ана ҳамиша гур мекунӣ. Айс намеги ялағат, аус намеги ялағат мезанӣ. Фаҳмидӣ?